набошад агар барои занакҳо мегӯем ин ранга ягонта мардаке ки ҳай ин ранга нағз бинад гирифтанаш мумкин ҳай карданаш мумкин яки ина занак ҳайка гаштагӣ 5 сол бозан аз автосалони россия харидагӣ хелми 5 сол ба 40,000 пробег ми 47,000 пробег 5 сол ба одами заиф гурон ҳай кардаги мошин ҳозир биям нав па нав калотка масла олишдаги тамом кираска пираска гап назан фаҳмдия задаги падаги напурзама мана рангост ранг тоза фаро лупа бо мен инҷо як лупа чошай мен инҷо фара шудааст ин корейский негуфтам мана дидия чихел никел чешаб рафтаги балонаш гиҷета ами чанд фоиз гӯем 70-80% мана ягон тарафи детал мехе чаққиш нест мумкин будагист майда муйда атак мошинча сахт тоза 2021 будааст анатуба ин мотор чанд як кушми 2 литра бензина ами ҷим будааст 10 литр нишон метиҳад 2 литра ана фароша дидиам 2021 фарош тамом дига хел мешавад короче мошинча нав па нав бо патроникашай задни камерашай инҷа мана инҷа кам ка гуҷоба расондагӣ мана инҷа тамом дига тараф мана ҷонон гуфтам онам дастакчош никел элеганс мана инҷош никел мошин ҳаққона тоза озода мана одаме ки ҳай бензина нағз мебинад одами мана занако боштон ага биёйтон бенитон шӯҳотона алда сулда кунтон пулаш расад гронтитон мошинче мотор коробка хадавой ба соҳибаш мегӯяд гарантия метиҳам мегӯяд 4 электро мана гӯшакош қад мешавад рост мешавад пробеги мошин радной 47 5 сол ба бози мошина олиш карда ин зӯри баландша гирифта қиматша ду тарафа мана мулти сигнал монитори калон абагрев сидини ду тарафа и абагрев рул будааст мана патроник автомат мошин калид кати ин мошин чанд калита намедонида зинач шумо ду калита бошад мумкин абагреваш мана охиваш ба кор мекунад 4 та электропакет мана дар тоши бин чинаби мана нав панав шторкош ҳай так тоза мана дамкрат ключ ҳамаш намисти агу тағорина нагӯ ки задагии падаги гифта мана мошинча ҳаққони нав панав кори мотора бену овоза умуман намешунавӣ мана дусми овоза штир тамом мана ин тараф акклиматор нав масла вақт олиш мекунад ко одаме ки пулдор бошад вақт олиш мекунад бепул сона 10,000 гузаронда олиш мекунад ҳамин ки мошин давдала мешавад атак овозаш пас ака мошин нав панав нархаша 218,000 сом мондусям бо мошин савдо мешавад мана кадоме ба дар кор бошад биё бен шаҳри хужанда маъқул кара бо савдо кара гирифтан мегирӣ барои худшон мошин нава заказ карда ки ина мефурӯшанд